Ассалому алайкум ҳоҷи домла, Худованд ба шумо ва авлоди шумо бедардиро насиб кунад. Ман як мухлиси шумоям, бовар кунед, ҳатто дар намози шаб дар ҳаққи шумо дуо мекунам. Саволи ман ин аст: телевизор нигоҳ кардан ё телевизор гуфта истодааст мо намоз мехонем, ин чӣ мешавад? Яъне дар ҳолати телевизион тамошо кардан оё ҷоиз аст? Ё дар ҳолати телевизион мегӯяд мо ва шумо намоз хонда истодаем, намози мо чӣ мешавад? Инна самъа валбасара валфуад куллу улайка кана анҳу масъул. Садақа Аллоҳу алазим. Худо ба шумо мегӯяд ба дурустӣ ин ки гӯшҳои шумо, чашмҳои шумо, дилҳои шумо, инҳо неъмате ҳастанд ки ира на ягон подшоҳе бар шумо додааст. Инҳо як неъмате ҳастанд ки ҳеҷ табибе барои шумо рост накардааст, балки ин неъмата ман бар шумо додам. Ва аз шумо ин неъматҳое ки додам, ин неъматҳо суол карда мешаванд ки дар кадом роҳ ту ина истифода кардӣ. Телевизион агар мо ахбор нигоҳ кунем, боке надорад. Агар аз телевизион мо ва шумо агар ягон панд мавъизае бошад нигоҳ кунем, боке надорад. Ё имрӯз кассетаҳое ки аз амри маъруфҳо сабт шуда истодааст бурда дар телевизион тамошо кунем, боке надорад. Локин паноҳ ба сӯи Худо аз он рақсу бозие ки шумо нигоҳ мекунед, паноҳ ба сӯи Худо аз он суратҳои порнографие ки дар телевизиони мо ва шумо занҳои луч, мардҳои луч якҷо ҳастанд, мо ва шумо ба сӯи ӯ нигоҳ мекунем. Расули акрам мегӯяд: алайнони тазниён ва зиноҳумо анназар. Чашмҳо ҳам зино мекунанд ва зинои чашм чи аст? Назар кардан ба сӯи ҳаром кардаҳои Худо. Шумо вақте ки агар бар телевизионе ки нигоҳ мекунед дар ӯ рақсу бозӣ аст, ё дар ӯ мисол бигем баданҳои луч аст, ё дигар маъракаҳои фосиде ки Худо бар онҳо ҳаром кардааст, ин чашмҳоро ба сӯи ӯ равон мекунед. Ба Худо қасам, ҳадис пайғамбари Худо аст, дар чашмҳои шумо ва гӯшҳои шумо сурби дӯзах рехта мешавад. Шумо ина эҳтиёт кунед, ҳеҷгоҳ назар бар ин накунед. Инам як доии ҳамон яҳудиё ҳаст ки имрӯз мо ва шуморо таблиғ ба сӯи ҳамон ҳаромҳо мекунад. Аз даҷҷол дида ҳамин телевизион имрӯз бадтар аст. Хеле бо эҳтиёт бошед. Ҳамон чизеро ки ислом барои шумо рухсат додааст, ҳамонро назар кунед. Бар ҳар ҳаром кардаҳои Худо нигоҳ накунед. Дар ҳолати телевизион агар гуфта истода бошад, шумо агар намоз мехонед, дар намози шумо кароҳият пайдо мешавад. Телевизион хомӯш карда шавад, баъд намоз хонда шавад. Забон омадад аз баҳри шукру сипос, ба ғайбат нагардонадаш ҳақшинос. Гузаргоҳи Қуръону панд асту гӯш, ба буҳтону ботил шунидан накӯш. Ду чашм аз пайи сунъи бори накӯст, зи айби бародар фурӯ гир накӯст. Худо раҳмат кунад Саида ба мо ва шумо, ҳазрати шайх Саъдиро ки бар мо ва шумо хабар медиҳад. Чӣ мегӯяд? Ин забоне ки Худо дар коми шумо ҷо кард, ин барои зикр ва сипоси ӯ зот аст. Ин гӯшҳое ки барои шумо додааст, ки имрӯз дар аксари мошинҳои мо ва шумо садои нағмаҳои ноҷоиз аст ки мо ба ин гӯшҳо гӯш мекунем, шайх Саъдӣ мегӯяд ки ин барои шумо ҷоиз нест. На як шайх Саъдӣ, балки Худои шумо, пайғамбари шумо шуморо манъ мекунад аз гӯш кардани. Ва ин чашмҳое ки Худо бар шумо додааст, ино барои чи аст? Барои бузургии Худоро мушоҳида кардан аст. Шумо осмонро нигоҳ кунед бесутун, ин зоте ки холиқи ҳамаи мо ва шумо аст, чӣ гуна нигоҳ дорад. Зери дарёро нигоҳ кунед, инҳоро шумо мушоҳида кунед. Ин чашм барои ин аст.